падарам 50 сола мебошад устод ва ман худам 25 сола. Дар ҳамин тӯле ки 25 сол устод ёд надорам ки ягон моҳи Рамазон падарам рӯза гирифта бошад. Шояд як рӯз ё ки ҳам хеле ягон рӯз гирифта бошад тамом. Намоз ҳам ҳамин ягон рӯз можед хондагӣ бошад устод. Хеле намозам намехона, хаям қадар мақсад мегем амри маъруфо ё ягон видеоҳои шумо устод чиз мекунем. Мехонум мисол мегава не ки амал нест устод. Чӣ маслиҳат медодед? маслиҳат ҳамин ки дуо кунед. Аллоҳ таоло мегӯяд ки фастаҳдуни аҳдикум, аз ман талаби ҳидоят кунед, ман ҳидоят мекунам. шумо вазифаи худатонро иҷро карда истодед, яъне насиҳат мекунед, навор мефиристонед, дуо карда истодед, он тарафаш таваккал ба Аллоҳ таоло. иннака ла таҳдӣ ман аҳбабта валакинна Аллоҳа яҳдӣ ман яша. вақте ки амаки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам бо вуҷуди ин ки ин қадар ба дини муқаддаси ислом хидмат кард, дини муқаддаси исломро муҳофизат мекард, пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва салламро дифоъ мекард, намегузошт ки кофирро пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва салламро азият диҳанд, бо вуҷуди ҳамин худаш кофир мурд. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам бисёр ғамгин шуданд. магар пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам хушрӯ даъват карда наметонистанд? беҳтарин даъватгар ин пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам имоми даъватгарон ҳастанд, лекин натонистанд амакашона ҳидоят карда. аллоҳ таоло гуфт ки иннака ла таҳдӣ ман аҳбабта. ҳар касе ки ту дӯст дошти ве ҳидоят карда наметонӣ. аллоҳ таоло касеро хоҳад ҳидоят мекунад. яъне шумо вазифаи худатонро иҷро мекунед, мондагиш таваккал ба Аллоҳ таоло аст. мешавад мисол ягон ҳамсинф дӯсташон ё ягон қудошон, ягон касе ки ҳурмат мекунад, агар намозхон бошад ба воситаи ҳамонҳо даъват карда мумкин. шароити имконияти молӣ дошта бошед, як ҳаҷу умра мефиристонед, то ин ки шояд кругошон нав шавад, шояд унҷо рафта намоз хонану ҳамин ки намозхон шуда раванд. ҳар чӣ ки аз дастатон омад кунед. падаратон аст, вай ҳаракат кунед ки падаратон аҳли ҷаннат шавад, хуб аст. баъди гузаштан фоида наметиҳад. агар касе падараш бенамоз аз дунё гузарад, ҳазор садақаи ҷорияю дигар корро кунед, ба фоида наметиҳад. имрӯз ҳаракат кунед то он ки аз дунё ба намозу ба ибодат вафот кунад.